раҳматуллоҳи ва баракату. Ҳама каса хуш омадед ба шабакаи мо, ба шабакаи Қадамшоҳи Соёф. Дӯстони азиз, сабаби видео карданам бисёр дар комментария, яъне ки дар зери навори мо дашмонҳои қабеам кардан. Хай чизи гуфтан, ҳарчи дашмонаам кардам гиранд, мо зид нестем. Ба ҳар як видеом да мегӯм, ҳар як наворам да мегӯм ки ман зид нестам. Мара дашноми қабе мекунанд, барои он ки бисёртарги мегӯянд ки ту дурӯғ мегӯӣ, ту гапи дурӯғ мезанӣ. Во намедонанд ки чун дурӯғгӯанд. Ҳар одам фикри ақидаи хича гап мезанад. Масалан, одами дурӯғгӯ боша, фикр мекунад ки ман ранги хидашам. Хай ҳарчи меган, ҳарчи менависанд, навистам гиранд, барои ки одами қатъи ман муомила дора, рафтуомад дора, гап мезанад, медонад ки ман дурӯғгӯем ё ки дурӯғгӯ нестам. Боқӣ як навори мондагӣ бидам. оқибати айшу ишрат Шарифро ба куҷо оварда расонд. Дар ахири навор як гудак буд ки бояд маълум мешид гудаки ки буданд. Мо маълум кардем, дар даҳоми видео мемонам, нақлша гӯш кунен. Баъд ба шумо гуфтанем ки бисёр одамо боварӣ надоранд. Мисол барои билет гирифтан, ай ки ҷо бигиранд, чӣ хел бигиранд, мераванд ай Сивиазной, ай Евросед, ай дигар ҷо бо нархи қимат билет мехаранд. Ма бо номерои хидмат дар болои экран мемонам. Кадомида ки билет дар кора подписчикои ма, занг занен, билети арзон ба нархи дастрас хоҳем, биёем ба точкаи моро нахоҳем. Мо электронӣ карда тариқи WhatsApp, Viber-и мо сахранид карда суратча дар шумо мепартоем. Боқӣ панои ҳаматон ба Худо. Кадоме ки мисол ба видеоҳои мо, ба наворҳои мо бовар надора, далши бовар накуна, барои ки одами дурӯғгӯ фикр мекунад ки мо ҳам ранги ҳаму дурӯғем. Ҳар одам фикри ақидаи худаш. Яъне ки наворҳое ки мо мемонем, наворҳое ки мо пешкаш шумо мегардонем, ҳақиқат дора. Ягонташ фаршибка нест, ягонташ чӣ нест. Ҳамаш айрӯи ҳаёт, айрӯи зиндагӣ, айрӯи чӣ гирифтагӣ. Ягон лишни гирифтагӣ нест. Ҳамаш ҳақиқата, яъне ки дурӯғ нест. Инчунин бори дигар хотиррасон мекунам, кадомида билети арзон дар кора ба нархи дастрас, номрома мемонам, занг бизана, билети арзон ба нархи дастрас харидорӣ кунад. Хай ранги ҳарвақта лайк мемонем, обуна мешем. Бисёртарги барои лайкам ҳарчи гуфтен, хай гуфтам гирем. Пешравии шабакаи ма, агар ман нагӯм ки лайк бимонен, обуна шавен, ҳеҷ кас дастгирӣ намекунад, ҳеҷ кас чӣ намекунад. Барои нашод сум гуфтанаш бисёриёт бо менависем ки ето сум кор мекунӣ, эти хел мекунӣ, охел мекунӣ, сум кор мекунӣ. Ина нигак соат қариб 12 шидесай, ту дар ҷойгоҳи гарм ховӣ. Ман видео кардесам, меҳнат кардесам, кӯшиш кардесам ки дар шабакам як пешравӣ шавад. Барои ҳамин хотир сумам ёфтан осон нест, яъне ки бемеҳнат. YouTube просто так сум намета. Меҳнат мекунем, шаб хоб намекунӣ, рӯз хоб намекунӣ, як подписчикам зиёд шавад, як кас лайкам мона, як пешравӣ шавад ки штоби да ту сум биёяд. Сум просто так ҳеҷ кас сум намета. Дар поёни навори мара дашном кунӣ, ман ҳеҷ маҳал тарасу намебарам сум битам барои ҳақорат кардан. Просто ҳамчун як сагад ҳисоб мекунам, тамом. Кадоме дастгирӣ мекунад, лайк мемонад, кадоме дастгирӣ мекунад, обуна мешавад, наворҳои моро гӯш мекунад. Раҳмат, миннатдорем, ташаккури зиёд. Худованд ҳаматон нигоҳбон боша. То вақте ман ҳастам, иншоалло ки ман кӯшиш мекунам навори беҳтарин пешкаши шумо бигардонам. Хай инак гӯш мекунем қиссаи Шарифа. Қиссаи Шарифа маълум мекунем ки гудака ки ҷо ёфтае, ки ёфтае, кадом арӯсаш будае, гудаки кадом арӯсаш будае. Хай то наворҳои дигар, худо нигаҳбонатон. ба шабакаи Қадамшоҳ Исоев обуна шавед. оқибати айшу ишрат Шарифро ба чӣ ҳол оварда расонд? қисми дуввум. Аммо аз Шариф дараке набуд. Он гаҳ Парвина аз хонаи холааш гурехта ба хонаи дугонаи наздикаш омад. Дугонааш ба хоҳари Шариф дугона буду нишонии аниқи ӯро медонист. Тавассути дугонааш суроғаи Шарифро пайдо намуд. Аммо аз ҳамсояи наздики Шариф фаҳмид ки баъди як моҳ Шариф тӯи домодӣ дорад. ба ягон хориҷа нарафта будааст.
парвина ин хабарро шунида нақша кашид ки тифлро баъди таваллуд кардан оварда ба дасти Шариф медиҳад. Ба хонаи холааш баргашта аз холааш пурсид ки барои амалӣ кардани ин нақшааш кӯмак оё мерасонад. Холааш розӣ шуд. 3 рӯз пеш аз тӯи домодии Шариф Парвина кӯдакро таваллуд кард. Мувофиқи маслиҳати бо холааш карда, писари ӯро бо кӯдак ба таваллудхона фиристоданд. Занҳои телефониро бошад, духтари холааш ки дар шаҳр донишҷӯ буд, навишта фиристода буд. Акнун Парвина ғамгину парешон, ҳушу ёдаш ба тифли навзод банд аз рашк фаромада мехост ки рафта кӯдакро биёрад, аммо модараш сади роҳаш гашта гуфт ки ин кӯдаки бепадарро ба хона роҳ нахоҳад дод. Парвина бошад ҷойи зист надошт. Барои ҳамин сабрро пеша карда аз фикраш гашт. Шариф бошад ҷустуҷӯи модари кӯдакро бас карда, рӯз ба рӯз ба тифл меҳраш зиёдтар мешуд. Акнун бегоҳиҳо баъди кор ӯ зуд ба роҳи хонаро пеш мегирифт. Хандаи беғаши кӯдак барояш рӯҳу тавоноии тозае мебахшид. Модар рӯзе пурсид ки акнун модарашро наёфтем, биё кӯдакро бурда ба ятимхона супорему занатро биёрем. Шариф розӣ шуд. Ба хонаи кӯдакон расиданду якбора дили Шариф ким чӣ хел ғамгин шуд. Очаҷон, биёед кӯдакро надиҳем. Охир Нозия ҳаргиз гашта туро қабул намекунад. Ман ҳам ба кӯдаки ширинак одат кардам. Дӯсташ доштам, аммо дилам барои бахти ту месӯзад. Мефаҳмӣ? Очаҷон, майлаш, ман якум безан ҳам бошам, майлаш, аммо дилам намехоҳад ки ин тифли бегуноҳро озор дода ба хонаи кӯдакон супорам. Биёед бармегардем. Ин лаҳза тифл гӯё аз мақсади онҳо огаҳ ёфта бошад ки гирияи баланд кард. Дили модар ҳам ба тифл сӯхту аз роҳаш гашт. Тифлро мисли гавҳараки чашм эҳтиёт мекарданд. Аммо ҳоло ҳам барои Шариф муаммо буд ки модари писарчааш кӣ бошад. Парвина месӯхту лаб мегазид. Оқибат ба дарди вахкаме аз фикр мубтало гашт. Касеро намешинохт. Модар ӯро ба беморхона бурда хобонид. Нозия дар танҳоӣ гирья карда менишаст. Дили падар сӯхту гуфт ки агар хоҳӣ назди Шарифат рав. Падарҷон, агар шумо дуои нек диҳед, меравам. Кӯдаки ӯро агар қабул карда тавонӣ, пас рав. Меравам, фақат шумову модарам дуои нек диҳед. Нозияро падару модар ба хонаи Шариф оварда гуфтанд ки келинатонро гиред. Модари Шариф аз хурсандӣ маъракаи калон ороста келинашро ба обу иззат пазироӣ кард. Нозия аз соати аввали омаданаш ба хонаи шавҳар тифлро бусаборон карду дар дилаш ба фарзанди қабул кардааш зиндагиашон хушу хурсанд мегузашт. Тифл яксола шуду онҳо ба хотири зодрӯзи ӯ зиёфати идона оростанд. Парвинаро модар табобат карда ба хона оварду гуфт ки рафта тифли партофтаатро биёр. Парвина рӯзи зодрӯзи писарчаш ба дари ҳавлӣ наздик шуду хоҳари Шарифро дид ки дар оғӯшаш писараш гашту гузор дорад. Оҳиста аз дами дар ишора кард ки наздаш биёяд. Хоҳари Шариф кӯдак дар оғӯш ба назди ҷавонзани ношинос омада пурсон шуд ки чӣ мехоҳад. Ин писарчаи ман аст. ӯ чанг зада кӯдакро гирифту ба мошини кироя кардааш ҷаҳида нишаст. Хоҳари Шариф ҳайрону музтариб дод зада акаашро ба ёрӣ хонд. Шарифу Нозия давида ба беруни ҳавлӣ баромаданд, аммо аллакай Парвина савори мошини кироя рафта буд. Шариф хост ки ин ҳодисаро ба кормандони милиса хабар диҳад, аммо Нозия гуфт ки дар он сурат гап бисёр мешаваду барои кӯдаки беникоҳ шояд ӯро ба додгоҳ кашанд. Шариф аз пазмонии зиёд нисбати писарчас рӯз ба рӯз ғамгину фарсуда мегардид. Дигар ба ҳамсараш аҳамият намедод. Чӣ духтару зани шиносе ки дошт ба ҷустуҷӯяш баромад. Навбати Парвина ҳам расид. Вақте ки тугмаи дари хонаи Парвинаро пахш кард, модараш дарро кушода пурсид ки чӣ дар кор аст. Ба ман Парвина дар кор аст. Ту кистӣ? Ман як шиносаш. Номам Шариф. Ҳамон Шарифе ки духтарамро фиреб карда гуфтае ки гӯё ба хориҷа ба хондан мерафтаӣ. Шарм аз худо накардӣ магар? Холаҷон, он давраи ҷавонӣ буд. Ҳамаи ин беақлиҳоямон паси сар шуд. Як бор Парвинаро ҷеғ мезадед? Чӣ кор дорӣ? Ман як чизро пурсиданиам. Мабодо ӯ аз ман писар таваллуд накарда бошад? Карда. Ту бар ин падари булҳавас ба ин писарчаи бегуноҳ чӣ дар кор аст? Кӯдакро худам ба тарбия гирифтам.
духтарамро бо тӯю тамошо ба шавҳар дода истодаам. Дигар ба ин хона наё, ки ба суд медиҳамад. ҳамин вақт Парвина ба писарчааш аз ҳуҷраи худаш ба роҳрав баромад. Писарча падарашро шинохта давида ӯро оғӯш кард. Шариф чунон ба ҷамшедҷонаш меҳр баста буд, ки қалам дар тасвираш оҷизӣ мекунад. Он бачаи ширину шоколоти ман, дадаҷонат туро ёд кардааст. Нав фикр кардӣ, ки бачаи ту аст. Гӯш кун, Парвина, аз ту рафтанам ман намедонистам, ки ту аз ман ҳомила дорӣ. Ту ку дурӯғ гуфтӣ, ки гӯё ба хориҷ ба хонданӣ мерафтаӣ, аммо чаро падари кӯдак будани маро сари вақт пеш аз туям нагуфтӣ? Охир ту ҳатто суроғатро аз ман пинҳон карда будӣ. Парвина, бовар кун, ман чӣ қадар туро кофта будам. Агар ҳамон вақт кӯдакро мегирифтӣ, ман ин қадар намесӯхтам, аммо аллакай дер шуд. Ман ӯро аз ҷонам зиёд дӯст медорам. Ба ҷонат ки дӯст дорӣ, занатро сар деҳу маро гир. Чиҳо гуфта истодаӣ? Занам ҳоло ҳомиладор аст ва гуноҳе надораду. Ман Ҷамшедҷонро бо тамоми ҳастияш дӯст медорам. Эҳе, ӯ моиндар аст ва шояд хурсанд шуд, ки ман ӯро гирифтам. Шуд, гапи бисёр маънӣ надорад. Биё шартнома мекунем. Ман ба ту пули калон медиҳам. Ту ба ман писарамро забонхат менависӣ, ки якумра ӯро фаромӯш мекунӣ. Не, ҳаргиз не. Модари Парвина, ки ин дам ин суханонро мешунавид, дар дил аз хурсандӣ гул шукуфта аст. Рав ба хонаат. Мо ин масъаларо ҳал карда, баъд ҷавобашро ба ту мегӯем. писарамро диҳед. Барам, не модарҷон, шумо чиҳо мегӯед? Ман писарамро ба пули ҳаром иваз нахоҳам кард. Мекунӣ? Ман туро бо тӯи тамошо ба шавҳар медиҳам. Шариф каме ором шуду хайрохуш карда ба хона баргашт. Шаби дароз паҳлӯ ба паҳлӯ гашта, чашмони хандону дастакони маҳини ҷигarbандашро пеши назар меовард. Ҷамшедҷонаш акнун роҳгардон шуда истода буд. Шариф ҳозир буд, ки барои гирифтани писараш дунёро бубахшад. Субҳи солеҳон бозичаву шириниҳои зиёде харида ба хонаи Парвина омад. Модари Парвина ин хариди бисёри ӯро дида, бо чеҳраи хандон пешвозаш гирифт. Ҷамшедҷон ҳанӯз хоб буд. Гӯш кун, Шариф, ман бо духтарам маслиҳат кардам. Писаратро ба шарте ба ту медиҳем, ки ба номи духтарам ҳуҷраи духхонагӣ дар маркази шаҳр харида медиҳӣ. онгаҳ ӯ он забонхатро менависад, ки аз баҳраш мебарояд. Ман розӣ. Баъди маслиҳати тарафайн, Шариф ба хона баргашт. Ба модар маслиҳат карда, хонаи дар маркази шаҳр будаашро ба номи Парвина гузаронид. Парвина забонхат навишт, ки аз баҳри кӯдак якумра мегузарад. Ҷамшедҷонро ба хона овард. Имрӯзҳо Нозия духтарчадор шуда, ба шавҳару писархондаш зиндагии осудаву хушбахтонае дорад. Шариф бошад ҳамин ки фитаи тӯи вайроншудаашро дар магнитофони сабт тамошо кунад, хандааш омада бо шӯхӣ ба ҳамсараш мегӯяд, ки агар ҳамаи маъшуқаҳоям кӯдак тӯҳфа мекарданд, ман он гоҳ чӣ ҳоле медоштам? روزها به یادی تو، همه شبها خیالی تو، نمیبینی حال زارم که میسوزم برای تو با یاری نبود خوشبخت، نداری ذره پروا، این دلی صد پاره من میسوزد با درد و